фурсати арзон барои шумо 63 метри квадратии ду ҳуҷрага дар чорраҳаи аэропорт, яъне чордома. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад ки ҳамагон инҷоро мехоҳанд. хона дар ана ҳамин кӯчаи аҳмади дониш дар доми 15 ошёна дар ҳафтум ошёна мебошад. аз 63 метри квадратӣ иборат буда дорои ду ҳуҷра мебошад. аз тарафи дасти рост ҳоҷатхона ва ҳаммом мебошад. якум ҳаммом, кафелош задагӣ ҳастад, кори сантехникиш кардагӣ ва ҳоҷатхона мебошад. хона барои абои занира тайёр кардагӣ ҳастанд ва инҷо меҳмонхона, инҷо ҳуҷраи хоб мебошад. касоне ки квартира ё хонаи фурӯшӣ доред, ҳатман ба агентство Ватан Ҳавз муроҷиат намоед. аз ин тараф кухни мебошад ва меравем ба меҳмонхона. нархи хона бошад 650 000. боз муомила дорад. барои маълумоти фурори гирифтан дар рақамҳои зери экран буда муроҷиат намоед. ва инҷо кухни мебошад. кухни дар балкон мебошад. тиризаҳои хона роҳ ба сӯи раҳи калонро нигоҳ мекунад. шумо мехоҳед ки хонаи орзуи худатонро ёбед, пас ба агентство Ватан Ҳавз бошед. лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. боз як хонаи нав дар сеюм база. инҷо чорраҳаи сеюм база мебошад. роҳ ба сӯи чордомаи аэропорт. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад ки ҳамагон инҷоро мехоҳанд. аз тарафи дасти рост роҳ ба сӯи 9 километр мебошад. хона қарор дорад дар ана ҳамин доми 7 ошёна. хона дар 4 ошёна мебошад. касоне ки квартира ё хонаи фурӯшӣ доред, ҳатман ба агентство Ватан Ҳавз муроҷиат намоед. хона аз 61 метри квадратӣ иборат буда дорои ду ҳуҷра мебошад. аз тарафи дасти рост якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳаммом. меравем ба меҳмонхона. хона бо як ремонти хеле ҳам хуб фурӯхта мешавад. хонаро бо мошина ҳам иваз карда мешавад. мошинҳое ки то 150 000 сомона аст иваз карда мешавад, дигараш пули нақд. дар наздикии хона тамоми хизматрасониҳо мебошад. саддик, мактаб. хона бо теплый пол ва отопления пайваст кардагӣ шудааст. ва инҷо кухнияш мебошад. аз тирезаи кухни озод мактаби 23-ро дида мешавад. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ. боз муомила дорад. барои маълумоти пурро гирифтан дар рақамҳои зери экран буда муроҷиат намоед. шумо ҳам мехоҳед ки хонаи дилхоҳи худро ёбед, пас лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. то обуначии агентство Ватан Ҳавз бошед.